ташаббусҳои байналмилалӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар 10 солаи охир барои баландбардоштани мавқеи тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ нақши калидӣ бозиданд. Ин ташаббусҳо пеш аз ҳама ба масъалаҳои об, иқлим, рушди устувор ва ҳамкории байналмилалӣ равона гардиданд. Аз 11 то 15 май дар шаҳри Душанбе нахустин маротиба конфронси 35-уми минтақавии созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид барои Аврупо ва Осиёи марказӣ доир мегардад. Конфронси мазкур соли 2018 дар Федератсияи Русия, соли 2020 дар Ҷумҳурии Узбекистон, соли 2022 дар Полша, соли 2024 дар Ҷумҳурии Италия ва инак соли равон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон доир мегардад. Дар ҳамоиш иштироки намояндагон аз 54 давлати аъзои Созмони Милали Муттаҳид, давлатҳои нозир ва созмону ташкилотҳои байналмилаливу минтақавӣ ва бахши хусусӣ дар назар дошта шудааст. این اقدام مهم بازگوی اعتماد جامعه جهانی و سیاست پیشگرفته کشور ما و اعتراف نقش فعال آن در تشبس‌های بین المللی می باشد. ба назари таҳлилгарон ин боварии ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо эътирофи суботу амният, балки тасдиқи нақши калидии кишвари мо дар ҳалли масъалаҳои глобалии амнияти озуқаворӣ ва рушди устувори аграрӣ мебошад. Ҳадафи асосии конфронси 35-уми минтақавии созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид барои Аврупо ва Осиёи марказӣ фароҳам овардани платформаи расмӣ барои иштирокдорон аз Аврупо ва Осиёи марказӣ барои муҳокимаи мушкилот, муайян кардани афзалият, рушди устувори озуқаворӣ, рушди деҳот, истифодаи оқилонаи захираҳо ва андешидани тадбирҳо барои тағйир додани низомҳои кишоварзӣ ва озуқаворӣ ба хотири ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор мебошад. айни замон корҳои омодагии вазорати кишоварзӣ дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар мақомотҳои масъули ҳукуматӣ вобаста ба масъалаҳои ташрифотию протоколӣ идома дорад ва мо кӯшиш менамоем ки ин чорабиниро дар сатҳи баланди касбӣ доир намуда бори дигар барои ҳарчи баланд гардидани нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ аз тамоми имкониятҳо истифода намоем. طبق برنامه در کنفرانس 35 منطقوی سازمان ازوقواری و کشاورزی سازمان ملل متحد برای اروپا و آسیای مرکزی مجموع وسیع همکاری در ساحه کشاورزی، امنیت ازوقواری، رشد کشاورزی ارگانیکی، جلب سرمایه‌گذاری به ساحه، مسائل سهم زنان دهات و جوانان در رشد ساحه کشاورزی بررسی می‌گردند. تاکید کردن به مورد است که تاجیکستان امروز نه تنها اشتراکچی چنین چاره‌بینی‌ها بلکه تشکیل کننده و تشبسکاری اساسی نیز می باشد که این نفوذ بین المللی مملکت ما را باز هم بلند می بردارد. با اندیشه متخصصان چنین چاره‌بینی ها نه تنها برای بررسی مسئله های گلوبالی بلکه برای تحکیم همکاری منطقوی و جلب سرمایه گذاری هم زمینه استوار را فراهم می آورند.